جهان تکنولوژی. خبرهای نوین از جهان علم و تکنولوژی. دستاورد کامیابی و موفقیت عالمان در ساحه‌های گوناگون. جهان تکنولوژی. салом шунавандагон ва роғибони ҳамешагии барномаҳои радиои Тоҷикистон. барномаи навбатии ҷаҳони технологияро тӯли ин лаҳзаҳо пешкаши ҳаводорони илму фановарӣ месозем. мо имрӯз дар барнома оиди мошинҳои босуръаттарини дунё ба шумо маълумот хоҳем дод. ҳамасола истеҳсолкунандагони мошинҳои пуриқтидор технологияҳои наверо таҳия мекунанд, ки барои ноил гаштан ба суръати аз ҳад зиёд дар шоҳроҳ кӯмак мекунад. ҳар сол дар рӯйхати мошинҳои босуръаттарин дар ҷаҳон тағйирот ба амал меояд, зеро ҳар як ширкат намунаҳои худро такмил дода кӯшиш мекунанд то дастранҷашон дар шоҳроҳ пешсаф бошад. рӯйхати топ 10 мошинҳои зудтарин дар ҷаҳон дар асоси маълумотҳои аз ҷониби мошинсозон пешниҳод шуда, инчунин аз ҷониби кормандони назорати рекордҳои китоби Гиннес ва пажӯҳишгарони махсус, ки ҳамарӯза рекордҳои нав дар ҷаҳони автомобилсозиро назорат мекунанд, тартиб дода мешавад. мошинҳои бо суръати баланд ҳаракаткунанда дар ҷаҳон дар соли 2023 намояндагони ширкатҳои азим мебошанд, ки фаъолияташон ба истеҳсоли мошинҳои баландсуръат нигаронида шудааст. табиист, ки дар мамлакати мо чунин моделҳоро кам дидан мумкин аст, зеро барои рондани чунин автомобилҳо роҳҳои махсус ва тӯлонӣ лозим аст. аҷиб он аст, ки дар рӯйхати мошинҳои тезтарини ҷаҳон дар соли 2023 барои ихтироъоти мошинсозони ҷопон ҷой набуд. онҳо ҳеҷ гоҳ натавонистанд моделҳои хеле босуръатро таҳия кунанд, то имкони бо амрикоиҳо, бритониёиҳо, итолиёиҳо ва ҳатто намояндагони бозорҳои мошинҳои Шветсия ва Араб рақобат карданро пайдо намоянд. мо рӯйхати топ 10 мошинҳои тезтарини ҷаҳонро дар соли 2023 пешниҳод менамоем. ширкати Макларен шуруъ аз соли 1993 то 2005 суперкари бритониёи Макларен F1 аз ҷиҳати суръат дар ҷаҳон рақиб надошт. кор дар лоиҳа моҳи марти соли 1990 оғоз ёфта қариб 11 моҳ давом кард. дар моҳи июни соли 1991 тарҳи мошини нав ба гурӯҳи Макларен пешниҳод карда шуданду санҷишҳо натиҷаи хуб доданд. намоиши аввалини Макларен F1 дар Гран-прии Монако 28 майи соли 1992 баргузор шуд. дар рафти намоиш хусусиятҳои техникӣ ва нарх эълон карда шуданд. намуди зоҳирӣ ба мушоҳидакунандагон таассуроти хуб бахшид, ки дар он вақт ин тарҳ як мошини муосирро ифода мекард. ин нави мошин бо суръати 390 км дар як соат ҳаракат кард ва бо ҳамин номашро дар китоби рекордҳои Гиннес сабт кард. ин рекорд 31 марти соли 1993 ба қайд гирифта шуд. барои ҳамкорӣ дар тарҳи муҳаррик Макларен бо ширкати BMW қарор дод баст ва суперкари Макларен бо муҳаррики 6 литрии BMW модели 270 F12 муҷаҳҳаз шуд, ки ба ин мошин имкон дод суръаташро то 100 км/соат дар 3.3 сония зиёд кунад. истеҳсоли Макларен F1 дар соли 1998 қатъ карда шуд, вале ин барои ҷой гирифтани Макларен дар топ 10 мошинҳои тезтарин дар сайёра монеа эҷод намекунад. аз ин модел ҳамагӣ 106 адад сохта шуд ва нархи он аз $1.2 миллион шурӯъ мешуд. ҷои нӯҳум ба Ликан Фенер Супер Спорт тааллуқ дорад. Ликан Фенер Супер Спорт намояндаи ширкати автомобилии Лубнон W Motors мебошад, ки дар Аморати Муттаҳидаи Араб ҷойгир аст. мавҷудияти Ликан Фенер Супер Спорт дар рӯйхати топ 10 мошинҳои тезтарин дар ҷаҳон бо муҳаррики 4 литрии Porsche таъмин карда мешавад, ки бо 2 турбо пурборкунӣ такмил дода шудааст. иқтидори умумии он 900 қувваи аспро ташкил медиҳад, ки ба яке аз мошинҳои тезтарини соли 2023 имкон дод, ки суръаташро аз 0 то 100 км/соат танҳо дар 2.7 сония суръат бахшад. суръати ниҳоии он ба 394 км/соат баробар аст. барои ороиши дохили он сангҳои гаронбаҳо, риштаҳои тиллоӣ ва маснуоти титанӣ истифода шудаанд. дар умум нархи ин автомобил ба $1,920,000 баробар аст.
ҷои ҳаштумро Salin S7 Twin Turbo банд кардааст. Модели афсонавии ҷаҳони мошинсозӣ ки дар як маротиба дар ду категория аввалин шуд. Ин мошини патентшуда ва мошини истеҳсоли синфи миёна дар Амрико мебошад. Ин ягона мошинест ки аз ҷониби Salin истеҳсол шудааст ки барои сохти он ба дигар тарҳи мошин тақлид накардааст. Salin S7 19 августи соли 2000 дар пойгаҳҳои таърихӣ дар Монтерей намоиш дода шуд. Salin S7 дорои ду муҳаррики пуриқтидори турбо аз Garrett буда, он тақрибан 750 қувваи аспро доро мебошад. Барои суръат бахшидан ба Salin S7 аз ҷои ист то 100 км/соат ба шумо 2.8 сония лозим аст. яке аз хусусиятҳои аҷиби модел ҷойгиршавии курсии ронанда дар маркази кабина мебошад. суръати максималии он 400 км/соат ба қайд гирифта шудааст ва арзиши он $550,000 ташкил медиҳад. барномаи ҷаҳони технология. яке аз мошинҳои зудтарин дар ҷаҳон аз саноати автомобилсозии Шветсия ин Koenig Regera буда, соли 2015 дар форуми автомобилии Женева муаррифӣ шуда буд. ин суперкар дар рӯйхати мо дар ҷои ҳафтум қарор дорад. дар давоми 2.7 сония метавонад суръаташро то 100 км/соат расонад. бо шарофати муҳаррики 5 литрӣ иқтидори он то 1100 қувваи асп меафзояд. муассиси ширкати автомобилсозии Шветсия Кристиан фон Кенигсек итминон медиҳад ки ин модел метавонад боз ҳам тезтар бошад ва дар ояндаи наздик он мухлисони суръати баландро бо рекордҳои нав ба ҳайрат меорад. Porsche 9FF дар рӯйхати мо дар ҷои шашум қарор дорад. ин модел соли 2009 ба намоиш гузошта шуд ва мунтазам такмил ёфт. муҳаррики азими Porsche бо ду турбокомпрессор муҷаҳҳаз шудааст ки иқтидори 1120 қувваи аспро таъмин мекунад ва суръати мошинро дар 2.7 сония то 100 км/соат метезонад. сарфи назар аз физикаи варзишӣ, бисёр аз коршиносон мегӯянд ки Porsche 9FF барои рондан хеле осон аст ва арзиши нисбатан пасти модели баландсуръат онро яке аз маъмултарин мошинаҳои ин сегмент дар бозори ҷаҳонӣ месозад. суръати максималии он ба 415 км/соат баробар буда, нархаш $700,000 ташкил медиҳад. ҷои панҷум ба SSK Ultimate Aero TT дода шудааст. SSK Aero TT яке аз мошинаҳои зудтарин дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. муҳаррики иқтидораш 1287 қувваи асп ба он имкон медиҳад ки суръаташро дар 2.8 сония то 100 км/соат зиёд намояд. ин модел аллакай дар соли 2007 ғолиби номинатсияи мошини тезтарин дар ҷаҳон шуда буд. ҳоло рекорди ин автомобил 421 км/соат мебошад. ба гуфтаи истеҳсолкунанда, ин ҳоло охири кор несту ба зуддӣ шумо шоҳиди он мегардед ки мошини мо суръаташро то 435 км/соат зиёд хоҳад кард. арзиши ин суперкар дар бозори ҷаҳонӣ $740,000 арзёбӣ мешавад. барномаи ҷаҳони технология. дар ҷои чорум қарор дорад Hennessy Venom GT Spider. дар соли 2011 ин намуна бо сақфи ҷудошаванда ба намоиш гузошта шуд. мошин назар ба намунаи қаблӣ $150,000 гаронтар ва $1.1 миллион арзиш дошт. намуна бо боми ҷудошаванда бо шарофати дархости Стивен Тайлер тарҳрезӣ шуд ки маҳз ӯ соли 2012 соҳиби нахустин суперкари Venom GT шуд. тағйирот дар тарҳ вазни мошинро андаке зиёд кард. бинобар ин тасмим гирифта шуд ки иқтидори муҳаррик то 1244 қувваи асп зиёд карда шавад, то ин ки таносуби ягонаи масса ба қудрат мувофиқат кунад. суръати ниҳоии ин суперкар ба 435 км/соат мерасад. ҷои сеюм ҷои сеюм ба Bugatti Veyron Supersport тааллуқ дорад. Bugatti Veyron Supersport ба феҳристи баландсуръаттарин мошини ҷаҳон шомил шуд. фаронсавиҳо аввалин мошинсозоне шуданд ки суръати 400 км/соатро паси сар карданд. баъдан модели такмилёфта бо префикси Supersport рекорди нави 435 км/соатро гузошт. Bugatti Veyron Supersport бо шарофати муҳаррики 8 литрии бо суръатбахшии турбо бо шарофати муҳаррики 8 литрӣ суръаташро то 100 км/соат
дар 2.3 сония таъмин карда метавонад. вақти суратбахшӣ дар байни ҳамаи намояндагони мошинҳои зудтарин дар ҷаҳон беҳтарин аст. дар муқоиса ба Hennessy Venom GT Spider рекорди суперкар дар Фаронса расман ба қайд гирифта шудааст. вай дар давоми 7 сол садрнишини рӯйхати мошинаҳои тездавтарин дар ҷаҳон буд, то даме ки намояндагони дигари саноати автомобилии Шветсия ба майдон баромад. бо вуҷуди ин модели Bugatti Veyron Supersport дар рӯйхати топ 10 мошинаҳои зудтарин дар ҷаҳон дар соли 2019 яке аз мавқеъҳои пешқадамро ишғол мекард ва нархи ин мошин $2.6 миллион арзёбӣ мешавад. барномаи ҷаҳони технология. ҷойи дуюм ба Koenigsegg Agera R3 тааллуқ дорад. то чанд муддати охир модели шведӣ Koenigsegg Agera дар раддабандии баландсуръаттарин мошини ҷаҳон пешсаф буд. барои он ки аз модели суперкари Bugatti ба таври ҳассос бартарӣ дошта бошад, муҳаррики 5 литрӣ бо иқтидори 1160 қувваи асп насб кардан лозим буд. суръати 100 км/соат дар 2.5 сония мерасад. дар ҳоле ки ин рақам аз замони Bugatti Veyron Supersport ҳамагӣ чанд лаҳза қафа монда аст. нархи ин мошин $2 миллион ва суръати максималии он 456 км/соат арзёбӣ мешавад. дар Шветсия аз ин комёбиҳои азим онҳо бениҳоят хурсанданд. дастандаркорон ба нақша гирифтанд ки модели навро ба фурӯш гузоранд ки интизор меравад дар номинатсияи баландсуръаттарин мошин дар ҷаҳон рақами 1 шавад. садрнишини рӯйхати мо Bugatti Chiron Supersport мебошад. ҳамин тавр мо ба як рекордиси нав расидем. ин модели автомобилсозии Фаронса яъне Bugatti мебошад ки бо рекорди 490 км/соат гузошта дар ҷойи аввал қарор дорад. истеҳсоли гиперкари тезтарин Bugatti Chiron Sport соли 2015 оғоз ёфт. пас аз як сол модели аввалини рекордисти оянда ба тамошобинон пешкаш карда шуд ки ба шоҳроҳ баромад ва ҳозиронро бо қобилиятҳои худ мафтун кард. дар давоми мавҷудияти гиперкарҳои нави бренди фаронсавӣ онҳо тавонистанд тақрибан 500 адад дастранҷашонро ба фурӯш бароранд ки арзиши умумии онҳо беш аз $1.5 миллиард амрикоиро ташкил дод. Bugatti Chiron Sport бо муҳаррики 8 литрӣ ки дорои 16 силиндр аст муҷаҳҳаз шудааст. иқтидори он ба 1600 қувваи асп расида дар 2.6 сония аз ҷои таваққуф шуда суръаташро ба 100 км/соат мерасонад. шунавандагони азиз, ин буд барномаи навбатии ҷаҳони технология аз мавҷи радиои Тоҷикистон. муҳаррир Шаҳбоз Табардода, коргардон Асҳоби Юсуф. то барномаҳои навбатӣ, хайр. ҷаҳони технология. хабарҳои навин аз ҷаҳони илм ва технология. дастоварду комёбӣ ва муваффақияти олимон дар соҳаҳои гуногун. ҷаҳони технология.